Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо либосакҳои новинка. Ҳамаш бо нархи дастрас, метралош аҷоибот, фасони хушрӯ ҳамаш. Сар мекунем ҳамин либосҳои большой меркани, размерҳои калон, а 54 то 60, 1800 рубли, материалаш ангора, шушта шутон поштиги материало, духтаро. Ягон чи намешавад материалаш, а пеш нигоҳ кунед, чӣ материалҳои мулоимаки, приятный нағз. Хеле хушрӯ духтагӣ, духташ фасони хушрӯ, хеле одама қабда намеистад, одам ба обтяжка намеистад, хеле пафтаги хушрӯ меистад, барое ки пешакоша посадка хушрӯ додагӣ, пеши грудаш ба хеле посадка додагӣ, чтобы хеле пафта истад. Одамои хеле қоматдору бузбалаҳо ба мана нигоҳ кунед, чӣ хел тани модел ба хеле хушрӯ пафта меистад, ҳамҷотоно маҳкамак, современный, чизҳои изофагиш нест. Ҳаст айн намудако, материалаш лапша резиновый бои, неки материалаш инам аҷоибот хушрӯ. Ва ҳисоб получать кардам, духтаро гирифтан, бисёр маъқул шуд, гуфтам материалаш нағз, материалаш беҳтарин. Мана бо насиб имсаб бо бисёртар рангош овардам, барое ки материалаш шушта шутум поштиги материал, материалҳои сабук, резиновый монанду, неки материалҳои хеле лапши ҳозира резиновый. Аз 42 то 50, неки кушодагиҳо 1800 рубли инҳоям. Доставка тамоми шаҳр ба аз тариқи почта. Мо дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунем. Доставка мекунем ба тамоми шаҳр. Ами тани моделанги размери ҳама хурдаш 42 размер. Мана бояд мен намуд расцветкаша, чор намуд, яъне расцветкаш ҳаст барои фурӯш, духтаро. Ки ба кадом цветаш маъқул, скриншот кунед, партоед номерои имо, ватсаби ман ба. Ами номери ман да имо шумай ватсабашай. Доставка мекунем тариқи почта. Доставка 350 рубл ба тамоми шаҳри Россия равон кунем. Шояд шаҳрҳои дур доставкаш қимат медонанд. Масалан, Камчатка, Магадан, Сахалин, доставкаи инҳо фарқ мекунад. Дига, масалан, Москва, Питер, дига дига шаҳрҳо фарқ мекунад. Барое ки онҷо шаҳрҳо дур. Аллакай клиентое ки ҳастиян, Магадан, Сахалин заказ мекунанд, медонанд. Инҷо ба ҳаст мана намин намудакош бо хеле скромный духтагӣ тани модел ба мана нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ, пафтагӣ хушрӯ, чизҳои изофагиш не, остинакош мана манжет хел намуд. Ми расцветкае ки тани моделанда мебинед ҳаст барои фурӯш, духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, марҳамат кунед, ҳозир ҳама размер ҳаст, харидорӣ кунед. Нархҳо нархҳои беҳтарин, духтаро. То охири видео бо мо бошед. Ҳама нарх ба ҳаст амин либосҳо. Чӣ хел нарх ба хоҳед меёбед, барое ки ман нархи қимат намфурӯшам. Ҳама намуд мана расцветкаҳо ҳаст ҳамин видео ба. Инҷо ба ҳаст бо моделако 2000 рубл, духтаро. Курта қати костюмчаш, костюмчаш ранги драпча, астар дор, материалаш ина лакоста мегӯям, на тунук, на ғафз. Хеле костюмчаш ранги драп, бо дохилаш астараша мина. Хеле маъқул шуд, яъне духташ беҳад ман ба маъқул шуд. Барои ҳамин хостам барои духтароям хай биёрам. Размерро аз 42 то 48, материалаш неки тамоман материали нағз, шушта шутум поштиги материал. Ин баҳор ҳамина спортивныйша фурӯхтам. Бисёр духтаро гуфтанд хай материали нағз. Барои ҳамин мана марҳамат кунед. Тани модел ба нигоҳ кунед, чӣ хел скромный, духтаро ки сатр бошанд, студентанд, тӯи маъракаҳо беҳад фасони хушрӯ. Инҷо ба ҳаст бо он хел абайни овардем, инам аҷоибот хушрӯ, духтаро. Китфакоша нигоҳ кунед, сари китфош чӣ хел фасон кардагӣ. Нигинош ҳамаш нигинои оригинал, ҳамаша кнопочный задагӣ, хел духтагӣ, меғалтидагӣ, ҳамаш инҳо кнопочный жемчугош. Тамба аҷоибот хушрӯ меистад. Хел таги ваяш кашаш мехел кушодак модаш. Тани моделба нигоҳ кунед, чӣ хел меистад. Бо мобайнаш ба ҳар якшанда тасмаша, хоҳед тасмаша банед, хоҳед ҳамто худашон бошед. Ранги абая, яъне номи ин либос абая мегӯяд. 2000 рубл, духтаро. Ҳамин материалам хеле духт ман фурӯхтагӣ будам як бор. Духтаро хоҳиш кунанд, мисли ҳамунаш, яъне модди ҳамунаша неёфтум, ранги ҳамун духтагишу, хеле узораш дига хел. Мана нигоҳ кунед, саракои китфаш чӣ хел. Ҳамин намуду сохту духташ. Инҷо баъд бо ҳамин хел либосако. Материалаш барби мегӯяд ина. Пеш нишон медиҳам чӣ хел материал. Материалҳои сахт, как на ғафз, на тунуки тунук. Материалҳои сахт, хай инам барои нарядный мегӯяд, барои хай тӯи маъракаҳо духтаро мепошанд, студентҳо мепошанд, духтаракои ёш, хай келинчако, хай занҳое ки хай стилҳои фасон модный нағз мебинанд. Беҳтарин ман фикр сатр. Основной ман барои сатр либосакое ки ман мефурӯшам, бисёртар барои сатр мефурӯшам. Нигоҳ кунед моделако чӣ хел хушрӯ. Размерҳо рӯи экран ба, нархҳо рӯи экран ба, духтаро. 1800 рубли, духтаро. Инҷо ба ҳаст бон хел двухнитка, ина материалаш неким двухнитки ғафси гарми хушрӯ. Начосаш несту, некин ғафси хебе хушрӯ, мулоимак, приятный беҳад материалаш барои занҳо. И ширмакон хеле кушода ки пафтаги хушрӯ бошанд. Бисёр занҳои хеле шавҳарошон барое ки намедонам намемонанд ки либосҳои танг бошанд, хеле кушод кушод мехоҳанд. Марҳамат, духтаро, хеле скромный хушрӯ аст. Тани модел ба марҳамат нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ, мана пуштакош пафтагӣ. Мана пешош чӣ хел хушрӯ, миёнаи намеқафад, хушрӯ пафтагӣ меистад. Скромный духташ. Нархаш 1600 рубл, беҳтарин нарх, духтаро. Инҳо ҳамаш новинка, инҳо масалан распродажа, масалан остатка не, инҳо ҳамаш нав омад. Рости нархи распродажа маза мехо нарх ба нест, духтаро. Инҷо ба ҳаст бо мана анамин намудако, инҳоям фасони хушрӯ, духтаро, мулоимак, приятный материалаш. 100% материалаш ҳамаш, духтаро, ҳама материалҳо 100% ҷавобгӯ, барое ки ҳамаша ман апеш дисиям, қапсиям, апеш видео кросиям, ҳама материал а якдигариш беҳтарину беҳтарин. 1500 рубли. Куртаҳои соҳиби як курта хушрӯ мешавед, 1500 рубли бо, духтаро. Тани модел ба размерҳо рӯи экран ба, нархҳо рӯи экран ба, номери телефон рӯи экран ба. Доставка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Мо шаҳри Новосибирска тарафи аэропорт чанд зиндагӣ мекунем, яъне Талмачоба зиндагӣ мекунем. Инҷо баъз куртаи размери калон, духтаро, начосдор, замокашай. Бисёр кунад занҳои калонсол, корбаст, гуфтан куртаи гармакак биёред то поёна бошад. Дар наш начосдор марҳамат кунед, ду намуд начосдору мо ҳай. Размерҳои яъне куртаи дароз, скромный, дарозакак, то поёна. Чӣ васеъ ки хушрӯ. Размери 52 то 58, 1600 рубл. Як спортивный начосдор мегирам, гӯяд магазинанда ҳамто спортивный 2000 3000 месад, рости гап. Тани модел ба нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ. Юбка кофта, духтаро, юбка кофтаи турецкий, двухнитка турецкий материалаш. Хеле кушоди хушрӯ. Рости чанд хел светаша гитани будам, набудааст мо светое ки ман выбор кунам, набудааст. Яктами светаша ҳозир ба гирифтам. Иншоалло бо рӯзаи наздик бо дигар намудош насиб бошад, иншоалло дозад, бо заказ мекунем. Неки модаш аҷоибот фасон, осинакоша нигоҳ кунед. Осинаёша фонарик мекунед, пешош нигин дорад. Ҷилош чӣ хел хушрӯ. Хати юбкаш, духтаро, ҳама размери хурдаш, 42. Хоҳед мехакрам бошед, хоҳед пафтам бошед. Рости духтарои студентам бисёр бисёр шудиянд. Россия ба бисёр мурсанд, апа мо студент ё апа мо мехонем, беҳтарин, беҳад хурсанд шудам. Сатр хати хай меранд, гуфтанд апа мо сатр мехоҳем либосҳои мусулмон. Барои мактаб хай мехоҳед дарози маҳками хушрӯ бошад, тани модел ба мусулманский бошад ки ҳама бемалол сатр ки ҳамин либосҳои пошида мактаба равем. Барои ҳамин барои духтаро ҳам шуда овардам. Инҷо бас ҳамин курта Прада, ина материалаш ангора. Гармакак лапша, размери 42 то 48, 1400 рубл, духтаро. Нархи беҳтарин, мулоимак. Капюшонкашам хеле дуқавата. Беҳад тамба зебандан ин либосо, фақат ки як светаш будааст, мондааст тамом. Яъне дига светаш набудааст. Хостам фақат ҳамин светаша гирифтам. Тани модел ба марҳамат. Мана ҳамин намуду сохту, яъне духташ. Либосҳои хеле мулоимак, велветви. Аз ону поён местад, духтаро, қадиша нигоҳ кунед. 1500 рубл, аҷраш то 54, беҳтарин нарх, духтаро. Кушодак неки хеле брюкошам хеле кушоди хушрӯ духтагӣ будааст. Материалаш приятный, мулоимагӣ, шушта шута мепӯштагӣ. Размерҳои хурдаш буд, тамом шуд. Чандта гирифтагӣ гуфтанд, апа материалаш нағз, хеле приятный. Барои ҳамин бо хай хостам пафтор размери калонаша биёрам. Нигоҳ кунед, бо нархи дастрас, духтаро, двойка 1500 рубл, қати брюкаш размери калон. Чилаш то 54, марҳамат, духтаро. Ҳамин расцветкае ки ман ахона видео кросиям, скриншот кунед, партоед. Размер яъне сиёш. Хеле намуду сохту духташ духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, цветаш маъқул, ин цветаш беҳад маба маъқул шуд, лекин а пеш бо аҷоибот цветаш хушро фиолетовый. На ба нур, на бенур. Скриншот кунед, партоед номерои мо ватсапи манба. Доставка тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шавад. 350 рубл яъне доставка. Як либос. А весаш зависит духтаро, бисёр савол метавонед чандта гримми ёки якта грим, даҳта гримам ҳамин рақм не духтаро, почта а вес яъне як либос ки ҳозир ҳамин як қати брюкаш 1 кило мебурад. Даже почта қимат, даже 400 рублам мегираду, барое ки ман онлайн регистрация мекунам, ман хай вма як ҳисоби хона ба яъне регистрация мекунам, барои ҳамин камтар бонус ки арзонтар регистрация мешавад. Итак нархи почта росте қимат мегирад. Одаме ки почта ки як бор ду бор чиз дода фурсондагӣ медонанд. Бисёр духтароям савол метавонад ки апа чӯба мо якта чиз фурсондем 700 чанд пул шуд, шумо чандта чиз фурсондед ромулу вай 350 рубл гуфта савол додагиҳоям ҳастиям, медонанд худошон. Инҷа ба ҳастанд хеле материалаш ангора мулоим, инҳо беҳад приятный. 4 намуди расцветка ки дисит ҳаст, аз 42 то 48 аз зону поёни поён қадаш дарози хушрӯ. Духтарое ки омда хона пошта гирифтанд, духтарое ки роӣ кардам гуфтанд хай виё бо курта фурсондед, беҳтарин будааст, ман ба маҳмуд фурсонед, шута поштиян нағз будааст. Беҳад хурсанд шудам, барои ҳамин ина ман пафтор овардам ки беҳтарин материал. Марҳамат кунед, нигоҳ кунед. Инҳо қадаш 1.70 духтарои, нигоҳ кунед чӣ хел инҳо ба дарози хушрӯянд. Инҷо ба ҳаст хел начосторо аз 42 то 50 духтаро. Ҳамин тани моделанги размери 44-аш. Начостор хебе рӯш рӯша нигоҳ кунед. Турецкий материали, турецкий 100%. Рӯш хебе пат намбурарад, барои ки рӯш хебе материалаш. Пат намбурарад. Трёхнитка начостор барои духтарчаҳо ёшам мешавад. То 50 поша, 48 поша яъне мешавад. Барои ки ба фикрам камтар маломерка, барои ки размери 44 ами манекена танашанги размери 44 нигоҳ кунед то 50 накисникин инҳо. Материалаш аҷоибот приятный никин. 2000 рубли қати брюкаш начостори наша, яъне трёхнитка. 100% инҳо пахтагин рошани хебе, ягон чи намешавад инҳо рӯйҳо шуштан ки ягон чи намешавад. Баъзеҳо мепурсанд пат метиҳад ми, баъзе хай трёхнитка шояд пат диҳад рост. Лекин инҳо рӯш хебе 100% турецкий материал. Материали хебе пат наметиҳад, материали хебе пат тамоман наметиҳад. Инам яъне аз зону поён меистад. Одаме ки хем пошанд, нигоҳ кунед, аз зонуш иқак фурдомдагӣ бо пошид поёнтар меистад. Барое ки инҳо моделҳо қадаш 1.70, 75 духтаро. Айни мо духтарое ки қади 1.70, 1.75 редки, кам. Бисёртар яъне мо 60, 55, 60. Куртаи балши мерка размерҳо, размерҳои рӯи экран ба мондагӣ рӯи экран рангиҳо ҳаст, 56 нест, 58, 60, 54, 52 хай ҳаст, аҳмиҳо ҳаст. Материалаш инҳоям мулоимаки хушрӯ. Размерҳо рӯи экран ба, нархаш рӯи экран ба тариқи почта равон мекунем. Метавонед аз хона омда гиред духтаро. Духтаро ки ҳасти аз хона омда мегиранд, мо Новосибирсканда. Ватсапама нависед, адреса мепартом. Духтаро омда мегиранд аз хона, дина хона ба омда будан бисёр духтаро хай харидорӣ карданд. Хай почта бо маъқул кара гирифтанд. Новинкаҳо рӯмолоям иншоалло бо сатракоҳай бо видео мекунем насиб. Барое ки бисёр савол доданд ки кай видеои новинкаҳо мешавад, новинкаҳо мешавад. Марҳамат, кадом чи маъқул шуд скриншот кунед, партоед номерои имо, ватсапи ман ба ҳамаш новинка духтаро, ҳамаш 100% новинкаҳо. Бо иншоалло ҳаракат мекунем пеш-пеш сатрои распродажа кунем, новинка биёрем, хай бо нархи дастрас биёрем. Ҳаракати ман фақат барои занҳо ҳамин, на танҳо худомои фикр мекунем, хай занҳоям яъне фикр мекунем ки хай бо нархи дастрас яъне чиз харанд. Ҳамин сохту намуду духташ духтаро. Тани манекенаги размери 50. Намуду сохту духташ. Пушташам хе обманка, яъне тугмакараги барои фасонӣ. Ҳамин намуду сохту духти ҳамин либосҳо. Духтарое ки реклама мепурсанд, нашод реклама духтаро бисёр бисёр барои Фаберлик мепурсанд. Ҳамин рӯза рости 10та 20та духтаро занг апа реклама кунед, илтимос реклама кунед, Фаберлик реклама кунед. Духтаро ман реклама намекунам, на пулки, на бепул. Ман тамоман реклама намекунам. Барои ки аллакай ҳама кор мекунад Фаберликанда. Хай одамое ки желание шай худаш ҳамон яъне адресотона ба қавлам рекламатона ми хай ёру дӯстаё даъват кунед, хай желание ш будагиҳо кор мекунанд. Ами аз сари видео Фаберлик Фаберлик гуфта хай ҳама безор накунем мо. Барои ҳамин ман реклама намекунам. Хай бисёре мепурсанд бит кор кунед, ҳазор хел савол. Аба бит кор кунед, ёд метиҳам, шумо чӣ накунед. Хай духтаро ман кор мекарда бошам, кор мекунам, барои ки хай мананда уже рости хай телефон ки монда шудагӣ. Одамое ки хай Фаберлики пеш рафтан кор карданд, беҳтарин чӣ гум беҳтарин нағз ки хай меҳнат карданд, мана роҳатша мебинанд. Барои ҳамин духтаро илтимос ҳазор борҳо савол натиҳед, ман Фаберлик реклама намекунам. Хоб пул бошад, хоб бепул бошад. Бисёре мегӯянд ки ман фалон сум метиҳам, бисёре мегӯянд ки ман не духтаро ман нашод пулашандам не гап, ман пулашбам шуда не, масалан вияшбам шуда не. Ё хай уже ҳама ҷонда ҳай реклама ҳай. Барои ҳамин ман рости гап Фаберлик реклама намекунам. Илтимос духтаро, илтимос хел чӣ гум 10 бор хай нанависанд ки масалан имрӯз негӯя бо пага менависанд, пага негӯя пагаи дигаш бо менависанд. Барои ҳамин духтаро ман Фаберлик реклама намекунам. Инҷа баъд бам хай ангораҳо хушрӯ духтагӣ мехоҳем пешакоршанда канабашай ба антикашане. Ина маънамон сари аввал реклама кардагиҳо. Материалаш лапши резиновӣ. На ғафс, на тунук, ки беҳад фасонаки хушрӯ. Дароз инҳо қадаш. Мехоҳем размерҳои калон духтаро чолаш то 54 1600 рубли беҳтарин нарх духтаро марҳамат кунед. Ки ба кадом расцветка ш маъқул скриншот кунед, партед. Розовый шам ҳаст, видеонда буд, розовый шам ҳаст некин. Начёс дор духтаро ҳаям не трёхнитка начёс шуд, трёхнитка турецкий рӯяш хебе хебе гуфтам пат намебурад. 100% ҳам материалаш хебе. Начёсош ғафси приятный хушрӯ мулоим аст. Ҳамаша ман видеои пеш нишон медиҳам ки чтобы шумо бинед. Ҳама живой видео духтаро, ман ҳама вақт живой видео ки бор мефурӯшам ки барои шумо ҳам рангаш махуш ва намудаш апеш видеогириҳом хай мумкин одамо апеш мефаҳманд материала хай намудакоша сохташа мебинанд. Барои ҳамин ман живой видео ки яъне савдо мекунам. На танҳо фақат реклама монам, сурат монда ин ҳай ин ҳай ё ки мана инашай не духтаро, ҳамаш живой видео, ҳамаш меҳнат мекунам. Рости осон не. Ҳар як чиз тани модел ба каш, яъне манекен ба каш, бурор, тах кун, ҷо кун, ҳама нимиҳо духтаро рости хай кор меҳнат мекунем ки хай роҳатши мебинем иншоалло. Инҳо спортивный ҳо двухнитка 1500 рубли, 48 то 52 размер. Се намуд расцветка шай, коричневый, сиёҳ, серый. Доставка тамоми шаҳр ба аз тариқи почта, почти Россия. Мо дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунем. Анамин видеои мо кадом чӣ маъқул шуд, скриншот кунед, партоед номерои имо ватсапи ман. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда. Дар паноҳи Худо бошед дӯстон.